салом алейкум дӯстони азиз, иншоаллоҳ ки ҳаматон созен хубен. имрӯз барои шумо версияи взломни версияи киномастера ишон метавонем ки без вводни знак. мақсад значок шдаиҷа нестай. программа беҳтаринае. касоне ки монтаж мекунанд, мақсад программаи зурае. ман скачат кардагишам дар комментария мемонам. касоне ки мехоҳанд дуромада скачат кунанд без вводни знак. открит мекунем программаро. создат нови видео 16:9 барои ютубай 9:16 агар монтаж кунӣ шортста видео агар 1 минут зиёд набоша шортста мебуроя. инаиш боша 1:1 барои инстаграмай 4:3 дам кунӣ дар шортс мебуроя 3:4 дам мебуроя. барои ҳам видеои дроз карданӣ бошад 16:9 ра интихоб мекунед ва видеотона мекунед. мо 16:9 ра интихоб кардем. дохил мешем дар рӯи программа. ай видеомон добавлят мекунем. ай видеомон ки добавлят кунем мехоҳем ки ягон чиз бинависем. интихоб мекунем слоя. баъд ҳарфи тера мечиқем. менависем ина тавозуни ҳақиқат. баъд дар инҷа форамон ҳарфумонро ҳар хел мекунем. ина ҳарфҳои баъзе бисёр дорад. музикара боша музикара айниҷа даромада ай треки ай музикаҳомон интихоб мекунем. звук форатон айни громкоста меҷиқен. звук мемонен чизе ки форатон. баъдан бо айҷа метавонем ки дар болои видеотон ягон картинка добавид кунем. мақсад ина ин хел ягон комментарияро мемонем мехонем. ҳамин хел добавид кунем. бисёр чизо дорад. бо эффект ҳам метавонем ки айҷа эффект бизанем видеотона. бо ин намуд эффект. видеои имрӯза ҳамин хел видео буд. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. моро фаромӯш накунед. худованд нигаҳбонтон.